тамошобинони азиз, дар иҷа бошад ман видеокардагӣ ҳастам дар бораи материалҳои дубайст ки марҳамат то охира тамошо кунед. Беҳад хушруванд. Ҳамин материалҳоро бисёр нависта буданд ки ҳаминора нархоша аниқ кунед. И бовар кунед, намедонам 3-4 сорт дора ва и якум сорте ки ҳаст анаминай нархаш 800 сомона як либосаш. Тоза якум сортай корои дастиам дора. Ина бинед ду намуд гилай вайшон заминшон мокри бархаткатяй. Ино бо аднатониёи дуюм сорт кати тайёр кардагиан, ламираш кати тайёр кардагиан ва ёш бо арзони арзонанд. Аз ҳама қиматаш ина мияй 800 сомон. Видео аз корвон шудагиа дӯстони азиз. Корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза дуюм ряд. Касе ки хоҳишмандай метавона омада аз наздик бо худаш бина. Касе ки мехоҳад ки мо доставка кунем, пас анами рақамҳои WhatsApp да нависед, мо албатта ки доставка мекунем. Ана ина шифони барқуд ба фикрам гуфтан 600 сомон либосаш. ҳозир чандта ранг дора ва ёрам нишон метиҳам. Метавонед ки дархост кунед. Комбахтои новинкаяй. Ина марҳамат рангошон инчунин бо ҳаст аз анаи намудо. Иям амхе ҳамаш сангкорӣ кардагӣ дубайст ки 3-4 ранг дора. Ина рангош. Ё як либосаш 700 сомонай. Касе ки мехоҳа аз анаи намуд материал, пас бина. Бо ҳаст анаи намуд аднатониёи лавдоманӣ ҳамаш сангча доранд 500 сомонӣ. ҳаст иҷада бо 600 сомонаҳо. Ино 600 сомон. иш бо дигартарай. Баъд дӯстони азиз анаи шифонои барқуд гуфта анаи намудора фаҳмондан ба мо 1100 сомон. Як либосаш беҳтаринай аҷоиб хушрӯ. Аз наздик мебинӣ материалаш мхе сабуки хушрӯ. ҳаст аз анаи якум сорташ. И сорт дора и 1000 сомонашай. Бо дора сорти 600 ё 500 сомонаям сорт дора. ин намуде ки шумо мебинед 1000 сомонашай. ҳаст бо анам хел материали фасони дига. рости беҳад зиёдан материалҳо. Намедонам ҳар яки чӣ ном дора. хулас бинед. ма комбахт гуфтестам ира. Комбахти хушрӯ бе чихол пӯшида мешава. анаи се ранг рангошон санги дизайнерский 900 сомон як либосаш. шумо метавонед бо худтон биёед аз наздик бинед. ҳаст аз анами намуд и арабский шолкай ба фикрам. материалаш 700 сомон як либосаш. анами полоскош ҳамаш сангча задагиай сангои фасон якум сорт. ини рангошай бинед чӣ қадar рангои багатаи хушрӯ дора. ина агар дар кор бошад мо доставка мекунем ба шумо. ҳаст бо инчунин анамихе комбахтои барқуд. и анами блеск дора барқуд меган озе 650 сомонӣ як либосаш. и рангошай чӣ тавре мебинед рангошон архелаяй. ҳаст анамихе ваёи новинка 500 сомонай. и хамелёнои новинкаи дубайст ки бе санг бе ҳичи худаш хамелён блеск дора. аҷоиб хушрӯ. нависед доставка дорем.